салом ҳамдиёрони азиз ва забономӯзони арҷманд. дарси даҳум аст аз силсила дарсҳои туркӣ барои навомӯзон. алифбои забони туркӣ ҳарфи юмушак г. дар забони туркӣ ин ҳарфро юмушак г мегӯянд. ин ҳарф дар баъзе ҳолат талаффуз намешавад. дар баъзе ҳолат садои ӯи русиро дорад. яъне хеле баъзе аз мо тоҷикон и-61 мегӯем, яъне иневу садои ӯро дорад. дар баъзе ҳолат садои ғи тоҷикиро дорад. яъне ғи пурра нест, валекин қариб ба ғ аст. лекин дар бисёри ҳолат инро талаффуз карда намешавад. хуб, дар хондани ин калимаҳо боз бештар баён мешавад ва шумо мушоҳида мекунед. ҳарфи юмушак г аз аввали калима шурӯъ намешавад. яъне ҳеҷ гоҳ дар аввали калима намеояд. фақат дар байн ва дар ахир меояд. дар аввали калима намеояд.ағач. дар ин ҷо наздик ба ғ аст, лекин ғ нест.ағач дарахт. сағ тарафи рост. оретмен муаллим, омӯзгор. оренҷӣ донишҷӯ, донишомӯз, талаба. хуб, ин буд дарси даҳум. то дарсҳои оянда, худо нигаҳдор.